ин кӯдакони лӯлӣ ҳамроҳ бо модар аз кор бармегарданд. кор яъне талбандагӣ. онҳо дар деҳаи шодоби ноҳияи варзоб зиндагӣ мекунанд. кӯдакони лӯлитабори ин деҳа аз хурдсолӣ дар таъмини хонавода саҳм доранд. ҳам чилҳошон ҳаме бурод мебаранд, дадури чил боша мегира мебаранд. мо баво бивегам ҳаме кас макадаге мо накунем намеша, мо набурем намеша, ишка мисол арои халқ асер. мо ҳаме кора накунем хоб мо намебаранд. мисол кӯдакони лӯлӣ ҳамроҳ бо модар ҳам бошанд, мустақил талбандагӣ мекунанд. ина дари хони шумо мера кӯдака мебине мисоли гап раҳмуто мебия ба ҷои нимта ном биёре якта ном мебиёре. ҳам хотири ҳамон кӯдак гуфта. барои ҳам хотир барои аввал занако мегирам мебарам. омӯзиши дарёфти ризқ ба атфоли лӯлӣ дар зиндагии баъдии онҳо нақш мегузорад ва роҳи минбаъдаашонро мушаххас мекунад. аст очаш ина якбор дубор мебара омӯхта меша. дига намефора кор куне ё намефора ки ё мактаб ро ҳам думе очаш овора мегарда. зиндагӣ ки камағалам маҷбуранд мебуранд дашт мебуранд. баҳроми 11-сола ҳамроҳ бо падараш 2 сол дар Русия буд. аввал талбандагӣ мекард, баъдан сақичу офтобпараст мешуд. аммо ба Тоҷикистон омад, орзуҳояш бузургтар шуданд. ман мехоҳам ҳофиз шавам. Фараҳмат. барои чӣ махсус фараҳмат дигар? Мечтаю это. Ойли дили мара ҳозир ту намедонӣ, ҳозир ту дар куҷои ёри мара намефаҳмӣ. медонам мадазури сери дилта намегӯй, медонам беқарори ту мада раҳме надорӣ. фарҳод шарбатови 18 сола мегӯяд, аз 6 солагӣ ҳамроҳ бо падар дар Русия буд. фаҳмида буд ки бояд кор кунад, пул биёбад, то рӯзгорро пеш барад. уҷада қатъан отам кам ёрдам медодам. чикор мекард ота? уҷа отам транши мекард, кало дуруст мекард, бетон мерехт, кладка мекард. шумо чӣ ёрдамаш мекардед? ман кирпич мекашидам, лапотка медодам, нахо чиза. вазни набуд барои шумо, мушкил набуд? ака мушкил буд, ака падар меша ёрдам додан дар кора. бархе кӯдакони бузургтар аз 10 солаи шодоб ки аз талбандагӣ дилгир шудаанд, бо хоҳиш ва пофишории худ аз ин касби ба қавли худашон бобоӣ даст кашиданд. ман ҷа намерам, ту мактаб мехонам. баъд чӣ гуфт падару модарат? хай маҳалашуф нарам. теъдоди хеле ками кӯдакони деҳаи шодоб мактаб мераванд. онҳо низ мактабро пурра хатм намекунанд ва ду шуғл барояшон боқӣ мемонад: ё талбандагӣ ё бозиву саргардонӣ дар кӯча. ҷои стадион надоранд. ин пасҷавка меранд, мезананд кӯдакҳоро сӯр мекунанд. инамҷа мебин ба қади кӯча бозӣ мекунанд. ина хона я ҳамсоя мера, ҳамсоя мега тупа медарона, мега ки кӯчада бозӣ накунед. кумитаи табъизи нажодии Созмони Милали Муттаҳид дар тавсияҳои пайвастаи худ аз Тоҷикистон мехоҳанд ки ба вазъи атфоли лӯлӣ расидагӣ кунанд, дар ҳоле ки мақомоти Тоҷикистон табъизи нажодии кӯдакони лӯлӣ дар кишварро рад мекунанд ва бар инанд ки онҳо бештар қурбони расму оинҳои қавмии худ мешаванд.